Рӯз бахайр! Ман Ризо Геев ҳастам, мудир ва муассис дар Айтиомӯз. Имрӯз ман мехоҳам ба шумо нишон диҳам, ки чӣ тавр курс сохтан дар сомонаи мақбултарин барои тамоми тоҷикони сайёра. Барои ин корро кардан ба шумо лозим аст, ки ба браузери худ ворид шавед, ва ман, чӣ тавре ки мебинед, дорам браузери Chrome, ва дар браузер танҳо менависем дар ҷои кофтукоб ба забони инглисӣ Айтиомӯз, ва тариқи автоматӣ браузер ба мо нишон медиҳад аввалин сомонаро, ки сомонаи мо аст. Ва чӣ тавре ки мебинед, мо сомонаи Айтиомӯзро дар Google ҳам илова кардем. Ва бале, дар ин ҷо акнун 24 соат корӣ навиштаем, вале дар асл дуруст нест, чунки мо 24 соат кор намекунем, вале система 24 соат кор мекунад. Ва бале, аввалин сомона пешниҳод мешавад, Айтиомӯз ва курсҳои онлайнӣ. Ва хоҳиш мекунам, ки шумо ба ана ҳамин аввалин саҳифа зер кунед, чунки саҳифаи расмӣ аст ва аз мо аст. Хуб, вақте ки дар аввалин саҳифа зер кардед, ин аллакай сомонаи мо аст. Нигоҳ кунед, ин дарс асосан барои омӯзгорон аст, ки аллакай дар сомонаи Айтиомӯз ба қайд гирифта шуданд, вале шояд ки шумо донишомӯз ҳастед ва шумо низ мехоҳед, ки дар Айтиомӯз омӯзгор шавед, маҳоратҳои худро ба дигарон ҳам расонӣ кунед. Шумо ҳам хуш омадед, ин хабари хуш аст ба ҳамаи шумо. Ва барои ин корро кардан, агар ки шумо номнавис нашуда бошед, дар тугмаи номнависӣ зер мекунед, ва ё ин ки агар ки шумо аллакай ки номнавис ҳастеду омӯзгор ҳастед, ба шумо ман хоҳиш мекунам, ки танҳо ба ана ҳамин тугмаи идомаи таҳсил зер кунед, то ки бале, ба ҷои лозима барад шуморо. Вақте ки шумо ба тугмаи идомаи таҳсил зер кардед, аллакай Айтиомӯз шуморо хушомадед мегӯяд, мегӯяд, ки ҳей, рӯз бахайр, хуш омадед ба сомонаи мақбултарин. Ва ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки дар ин ҷо номи корбарии худро нависед ва дар ин ҷо гузарвожа. Агар ки надонед, гузарвожа ин калимаи тоҷикист ва ба инглисӣ мешавад password. Ва ман мегузорам ҳамон номи корбарии худро, ки аст Ризо, ва гузарвожаи худро ҳам менависам, ва шумо ҳам гузарвожаи худро нависед. Ва баъдан, агар ки шумо хоҳед, ки система шуморо ба хотир гирад ва дафъи дигар бе ягон мушкилӣ ворид шаведу дигар гузарвожаву рамз напурсад, танҳо дар тугмаи маро ба хотир гиред зер кунед, ва ман инро интихоб мекунам ва баъдан тугмаи ворид шудан. Бале, барои аз ҳама роҳи осонӣ шумо метавонед, ки боз истифода баред, мисол, Гуглро, ва мо Гуглро ҳам илова кардем, вале ман дар ин дарс мехоҳам, ки бисёртар фаҳмонам бо тариқи умуман чӣ хел ворид шудан. Тугмаи ворид шуданро зер мекунем ва баъдан система ба тариқи автоматӣ ба почтаи электронии шумо як рамзи барои муддати хеле кӯтоҳро меорад. Ва ҳозир шумо пурсида метавонед, ки эй, Ризо, чаро ки инро илова кардед шумо? Намешуд, ки бе ягон мушкилии осонтар мо ворид мешудем ба сомонаи Айтиомӯз? Аз як рӯ шумо дуруст ҳастед, вале ман намехоҳам, ки барои осонтар шудани кор маълумотҳои шахсии шумо, системаи Айтиомӯз, сомонаи Айтиомӯз дар амнияташ дар хатар бошад. Яъне дар ҷои аввал ҳамавақт амният меистад. Ва чӣ тавре ки шумо медонед, ман мутахассиси киберамният ҳастам ва барои ман ин чизҳо дар дараҷаи аввал меистад, яъне амнияти омӯзгорон, амнияти истифодабарандагони сомонаи Айтиомӯз. Барои ҳамин дар ин ҷо тугмаи ҷамъ ҳаст ва дар он зер мекунем ва баъдан ба почтаи электроние, ки шумо дар он ҷо аз рӯйхат гирифтагӣ ҳастед, ба он ворид шавед. Ва ман rizo.dev ҳаст, онро интихоб кардам. Ва чӣ тавре ки мебинед, агар ки шумо истифода баред Google Chrome-ро, дар ин тараф Google мегӯяд, ки эй, ба Gmail ворид шав. Ва баъдан дар тугмаи Gmail зер мекунем. Ба тариқи автоматӣ бояд, ки аз системаи Айтиомӯз ба шумо якта паём омада бошад. Чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо якта паём омадааст, паёми охирон аз Айтиомӯз ва соати 3:39 ба вақти Варшава, ки ҳозирам соати 3:39. Ва ман дар ан ҳамин паём зер мекунам. Ва чӣ хеле ки мебинед, ин хело паёми зебо, мақбул аст. Ва мо ҳаракат кардем, ки Айтиомӯзро ба Google пайваст кунем, ва ҳозир инҷода логои мо ҳаст ва ин ҳам ба забони тоҷикӣ зебо омада шудааст. Ва дар ин ҷо ҳам коди яктарафа. Ана ҳамин коди яктарафаро шумо метавонед, ки гиреду дар ана ҳамон ҷо гузоред, барои мисол, дар сомонаи Айтиомӯз. Ва ин коди яккарата аниқтараш ҳаст 7991. Хоб, менависем 7991 ва баъдан 78 78. Ва ман хоҳиш мекунам, ки инро ба дигарон ҳам расонӣ накунед. Ва ин як карата аст. Барои мисол, ҳар як боре ки шумо ворид шудед аз браузери нав, аз дастгоҳи нав, ба шумо система Айтиомӯз ин гуна паёмҳо мефиристад. Барои ҳамин, вақте ки инро ворид кардед, танҳо ба тугмаи ирсол зер кунед, то ки система фаҳмад, ки дар асл ин шумо ҳастед. Ва ман тугмаи ирсолро зер мекунам ва тамом, ҳама чи афсонавӣ. Аллакай ки ман ворид шудам ба сомонаи Айтиомӯз, камтар об нӯшем. Хуб, агар ки шумо омӯзгор бошед, аллакай тариқи автоматӣ дар кабинети инфиродии шумо як хонаи дигаре ё як қисми дигаре мебарад бо номи омӯзгор. Ва ба шумо имкониятҳои хеле ҳам зиёдеро ин қисм пешниҳод мекунад. Барои мисол, шумо доред курсҳои ман, бастаҳои курсҳои ман, эълонҳо, гирифтани пул, санҷиши гирифташуда, супоришҳо, шаҳодатнома, таҳлил, дигар, дигар. Яъне инҷода як қопча гапу хабарҳое ҳастанд, ки ба мисли донишгоҳ аст ин системаи мо. Афсонавитарин, гуфтам ку, афсонавитарин сомонаи тоҷикӣ барои омӯзиш, платформаи омӯзишӣ. Ва зер мекунед дар болои курсҳои ман ва ё ин ки шумо метавонед, ки ҳатто дар ҳамин саҳфаи намоиш ҳам бошед. Дар ин тараф шумо метавонед, ки аллакай тугмаи сохтани курсро ӯ ва ман ҳоло сохтани курсро зер мекунам. Ва баъдан, бале, чӣ тавре ки шумо мебинед, аллакай ҳама чи афсонавӣ аст. Дар ин тараф шумо бояд ки ҳама ин маълумотҳоро пур кунед вобаста ба курс, то ки курси шумо нашр шавад. Ва чӣ кор мекунем? Оддӣ аст. Маълумотҳои курс: шумо дар ин ҷо ном, унвони курсро мегузоред. Хоб, дар ин ҷо слаги курс, ки барои мисол ҳамун пайвандаки курс чӣ гуна мешавад. Дар ин ҷо дар бораи курс маълумот менависед. Вале биёед, аниқтараш нишон диҳам ман ба шумо. Хоб, нуқта ба нуқта ва вергул, вергул ба вергул. Хоб, ман, чӣ тавре ки шумо медонед, ман курси нав сохта истодам, ки ном дорад ITF Plus-и тоҷикӣ. Ва дар ин ҷо ман ана ҳамон курсро номашро менависам. Вале пеш аз он ки ман дар ин ҷо номи онро нависам, биёед, ки ман ба шумо ана ҳамон курси омода кардаамро дар компютери худ нишон диҳам. Чӣ тавре ки медонед, аз солҳои 2020 инҷониб ман истифода мебарам барномаи мақбултарин Notion-ро ва қариб ки ҳама корҳои ки ту мекунӣ дар барномаи Notion ин ройгон аст. Ва ҳатто ман дар ин ҷо Зулфиқор, дӯсти меҳрубонамро, илова кардам, то ки ба ман кӯмак расонад барои скриптҳо. Ва бале, чӣ тавре ки гуфтам дар пахши мустақим гузашта, ман танҳо бахши якуми ITF Plus-ро омода кардам ва имрӯз мехоҳам, ки ҳамин бахшро нашр кунам, ҳам наворҳояшро, ҳам скрипташро ва умуман ҳама, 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 ҳамаашро. Ва чаро ки ман инро ба шумо нишон дода истодам? Чунки агар шумо омӯзгор бошед, шумо бояд ки барномаи Notion-ро худ ёзед, дар компютератон насб кунед ва омӯзед кор бо онро, чунки кори шуморо ба дараҷаи афсонавӣ осон мекунад, мисол, назар ба барномаҳои офисӣ Word-у Excel-у PowerPoint, дар ҳоле ки онҳо бо маблағ месанд, вале ин ройгон аст. Ва ба ҳар ҳол ман ворид мешавам, танҳо copy мекунам ҳаминро, асосҳои IT, Control C, copy карда мешавад. Ва ё ки тарафи дасти рост хати зер мекунем, тугмаи copy-ро зер мекунем. Баъдан меоем дар ин ҷо ва дар номи курсро менависем, барои мисол, асосҳои IT, ITF Plus-и тоҷикӣ, ки ман номашро гузоштаам. Ва ин аллакай ба дараҷаи касбӣ аст. Вале ҷои аз ҳама муҳим ин слаги курс аст, ки мо бояд ки онро бо забони инглисӣ нависем, то ки система фаҳмаду осонтар шавад. Асосҳои, дар ин ҷо тире бошад ва IT ба ҳарфи хурд. Ва чаро ки ин гуна бояд нависӣ инро? Чунки асосҳои IT, чунки ин барои Google осонфаҳм аст. Ва пагоҳ агар ки бачаҳо дар ҳамин Google нависанд асосҳои IT, мисол, дар ҳамин ҷои ҷустуҷӯ, аллакай ки осон мешавад, аллакай ки ба донишомӯзон осонтар мешавад, то ки курси туро ёбанд ва курси ту дар топ меафтад. Ва ҳамин муҳаррикони кофтукоб, хусусан Google, вақте ки ҳамин мардум навиштанд номи ҳамин калимаҳоро, аллакай ки алгоритм пешниҳод мекунад курси туро аз сомонаи мо. Ва ин дар ҳақиқат ки зебо аст. Барои ҳамин ман инро тавсия медиҳам ба шумо. Ва баъдан дар бораи курс менависем. Ман аллакай муқаддимаи курсро навиштам дар Notion ва онро меоям, дар ин ҷо Control V карда мегузорам, чунки аллакай аз ман ҳама чӣ тайёра буд. Ва аллакай муқаддима ба асосҳои IT, ки Introduction to IT Fundamentals, салом, ман Резогиев ҳастам, хушомадед ба IT Plus тоҷикӣ, бла бла бла. Дар ин ҷо ҳама чӣ навишта шудааст дар бораи курс, аллакай маълумот додем. Ва акнун дар ин ҷо ҷои аз ҳама муҳим: чӣ қадар донишҷӯ метавонад, ки курсҳои курси Ризогиевро гирад? Фарқе надорад. Агар ки ҳамин сифр гузоштед, маънои онро дорад, ки шумораи донишҷӯёне, ки ба курс сабти ном мешаванд, барои номаҳдуд сифр гузоред, номаҳдуд, номаҳдуд. Вале агар шумо хоҳед, ки танҳо 100 дона донишҷӯ гиред ва 100 дона донишҷӯ, шумо танҳо менависед 100 дона. Ва баъдан дараҷаи душвориро интихоб кунед. Барои мисол, ё ин ки ин курс оммавӣ аст ё ки нест. Агар ки оммавӣ бошад, маънои онро дорад, ки ҳам мардум ба мардум лозим нест, то ки сабти ном кунанд. Дар он ҷо ҳар касе ки хоҳад, ворид мешаваду меомӯзад, ба мисли YouTube. Вале ин идеяи хуб нест ва инро ман тавсия намедиҳам барои курсҳои пулакӣ ва умуман дар курсҳо, то ки мо ҳисоби китоб карда тавонем, ки чӣ қадар одам ба ин курс сабти ном шудааст. Ва дараҷаи душворӣ чи аст? Дараҷаи душворӣ ин қариб ки навомӯз аст, чунки ин курси барои навомӯзон аст ва мо инро гузоштем сифр. Ва баъдан курс оммавӣ нест, суолҷавобро ҳам фаъол кардем, то ки мардум саволҷавоб гузоранд. Ва баъдан меравем ба идораи муҳтаво. Хоб, ин идораи муҳтаво яъне чӣ аст ва чаро ки ин хеле муҳим аст? Чунки вақте ки шумо идораи муҳтаворо фаъол мекунед Аллакай ки ин амниятро як қабат зиёдтар мекунад. Дарҳол мардум намеоянду, барои мисол, ҳарҷо парак намекунанд. Муҳтавои курсро мо метавонем идора кунем. Барои ҳамин ман хоҳиш мекунам, ки шумо дар ин ҷо онро фаъол кунед ва баъдан муҳтавои курсро аз рӯи сана ба нақша гиред. Барои мисол, шумо аз нақша мегиред, ки ҳамин курс имрӯз агар 21-ум бошад, рӯзи 25-ум як дарс биёгирем фаъол мешавад ё ки дарсҳояш фаъол мешавад, кадом дарсаш дар кадом сана. Ва шумо метавонед, ки он муҳтаворо баъд аз x рӯз, рӯзи сабти ном дастрас шавад. Мисол, баъд аз чанд рӯзе ки мардум, донишҷӯ сабти ном мекунад, дастрас карда метавонад. Ва ё он ки пай дар пай дастрас шудани муҳтавои курс, ки ин ба ман писанд аст ва дар бисёре аз курсҳоям ман ҳаминро интихоб мекунам. Бале, инро. Ва ё ки дастрас шудани муҳтаво баъди иҷрои пешниёзҳо. Барои мисол, шояд шумо ягон шартҳо доред, ки донишомӯз анҷом диҳад ва баъдан ба курс пайваст шавад. Вале ман интихоб мекунам, ки пай дар пай дастрас шудани муҳтавои курс, ва онро ман фаъол мекунам. Агар ки фаъол накунем, ин кор намекунад, ин қисми сомонаи мо. Камтарак об нӯшем. Хоб, шумо бояд интихоб кунед, ки курси шумо дар кадом мавзӯъ аст. Шояд ки ин вобаста ба рӯзноманигорӣ бошад, вобаста ба барномасозӣ бошад, ба IT бошад, ба рушди инсоният бошад, вобаста ба химия, физика, математика, кадоме бошад. Барои ҳамин хоҳиш мекунам, ки онро интихоб кунед. Ва ман интихоб мекунам, ки курси мо вобаста ба IT аст. Ва бале, танҳо IT аст ва курс пулакӣ аст ва дар ин ҷо нархашро мегузорем. Ва чӣ тавре ки ман дар пахши мустақими пешина ваъда дода будам, курс аниқтараш бояд 15 доллари амрикоӣ бошад, ҳамаи бахшаш вақте ки омода аст. Вале айни замон ки ҳамааш омода нест, мо танҳо мегузорем курсро ба ҷои 15 доллар неву 5 доллари амрикоӣ. Ва ҳамаи курсҳоро шумо агар ки имрӯз харидорӣ кунед, инро ба ҳамин як бахшаш то шояд ки то охири май ё ки намедонам, шояд ки то июнам ҳатто ин идома ёбад, чунки хело ман меҳнат карда истодам, ба дараҷаи касбӣ бошад ин курс. Вале боз ман мегӯям, ки агар шумо онро худи ҳозир харидорӣ кунед бо 5 доллари амрикоӣ, шумо метавонед, ки бале, онро ҳамаи бахшро бо ҳамин 5 доллар гиред. Яъне як бор пардохт мекунед, як умра навсозиҳои курсро шумо хоҳед дошт. Барои ҳамин курс дар асл 15 доллар аст, вале дар ин ҷо мо онро мегузорем 5 доллари амрико. Нархи дар он ҷо мо мегузорад нархи муқаррарӣ 15, вале нархи тахфифшуда 5. Бале, акнун болорасми курс, ин хеле муҳим аст. Чӣ тавре ки шумо медонед, ҳам дар ҳама ҷо, ҳатто расонаҳо, намедонам, видеосозон, YouTube, филмҳо, ҳама ҷо, дар ҳама ҷо ҳамин болорасм хеле муҳим аст, чунки диққат ҷалбкунанда аст. Ва вазифаи шумо ҳамчун омӯзгор он аст, ки шумо бояд инро чунон зебо кунед, ки диққатро ҷалб кунад, диққати, бале, тамошобинро. Ва барои ҳамин ман ба шумо тавсия медиҳам, ки, бале, ин гуна болорасм созед. Вале шумо ози гуфта метавонед, ки ҳей, Ризо, чӣ тавр ман болорасм созам? Ман тавсия медиҳам, ки истифода баред Canva. Хуб, барои Canva-ро истифода бурдан ба шумо лозим аст, ки онро дар компютери худ насб кунед ва ё ин ки онро дар браузери худ истифода баред. Барои мисол, айни замон ман ин браузер дорам, ки ном дорад браузери Brave, вале ба шумо фарқе надорад, ҳама браузер мешавад истифода бурдан. Ва дар браузер нависед танҳо canva.com ва баъдан ин саҳифа мебарад. Ва агар ки аз рӯи хат нагузошта бошед, хоҳиш мекунам, ки аз рӯи хат гузаред ва онҳо ҳатто ба шумо имконият медиҳанд, ки 30 рӯз ройгон истифода баред версияи Canva-ро. Ва бале, чӣ тавре ки шумо дидед, дар анаму сомонаи мо гуфтаанд, ки 700 ба анамин андоза, дар сомонаи айтиомӯз навишта шудааст, ки андозаи болорасм бояд 700 ба 430 бошад. Ва барои ҳамин ман дар ин ҷо ҳаракат мекунам, ки якто create a design кунам ва баъдан custom design ва менависам 700 ва ба 400, бале, 700 ба 430. Ба шумо лозим аст, ки тугмаи create new design-ро зер кунед ва, бале, ин гуна гапу чап мебарояд. Хуб, ман ки аллакай ман мехоҳам корамро осонтар кунам, танҳо ба дизайни пешина меравам ва танҳо ҳаминро копӣ мекунам. Омадем ба макони хеле муҳим, ки ном дорад навор. Ва дар ин ҷо гуфтаанд, ки навори худро муаррифӣ кунед ё ки навори муаррифии курс. Ва ин вобаста аз курс аст. Агар ки курси шумо ройгон бошад, мо ба шумо тавсия медиҳем, ки он курсро дар YouTube гузоред ё ин ки як вебномаи ютубӣ кушоед ва дар ан ҳамон YouTube, барои мисол, ба студио рафта, зер мекунед тугмаи create. Upload video, select files ва баъдан ман меравам ба асосҳои IT, баъдан меравам ба бахши якум, баъдан меравам ба омода ва ман мехоҳам, ки барои мисол бахши аллакай дарси панҷумро ва дарси шашумро аллакай дар YouTube ман гузоштаам, то ки барои мисол ҳамчун таблиғот шавад ба мардум ва онҳо биёянд ба инҷа. Ва фарқе надорад, аз YouTube ҳам метавонанд ки метавонем, ки мо онро дар курси худ гузорем, чун ба мо ҳамон пайвандакро медиҳад, вале ба шарте агар курс ройгон бошад. Мисол, ман ҳоло инро мегузорам, шабакаҳои дастгоҳи ҳосиботӣ. Open ва баъдан камтарак интизор мешавам ва тугмаи next, next, next ро зер мекунам ва инро ман интихоб мекунам unlisted. Хоб, unlisted ва танҳо одамоне, ки метавонанд инро тамошо кунанд, ки барои мисол танҳо ба ин пайванд дастрасӣ доранд. Ва ман хоҳиш мекунам, ки шумо ҳам инро ҳамчун unlisted кунед ва баъдан YouTube тариқи автоматӣ ба шумо, баъди он ки ин дар YouTube пайваст мешавад ё ки борсозӣ мешавад, ба шумо як пайванд медиҳад. Ва барои мисол, дар намуна боз як бор дигар рози ман ба YouTube мераванд. Барои мисол, ин намуна аст, ки як дарсе ман нашр карда будам. Ва агар мо хоҳем, ки ин дарси худро танҳо аз public, ҳозир public аст, ҳама мебинанд дар YouTube, ҳама метавонанд инро дастрасӣ кунанд, вале ман интихоб карда метавонам, ки онро unlisted кунам ва танҳо одамоне, ки дастрасӣ пайдо мекунанд, ки ба ана ҳамин суроға ё ки ба ҳамин пайвандак дастрасӣ доранд. Ва ана ҳамин пайвандро мо копӣ мекунем. Баъдан омада, агар ки ин навори муаррифии курс бошад, YouTube-ро дар ин ҷо интихоб мекунем ё ки VM-ро интихоб мекунем, external URL. Вале ҳоло ки ин аз YouTube аст, ман метавонам, ки дар ин ҷо гузорам ва тариқи автоматӣ он метавонад, ки сабт шавад. Вале ин курс, ки пулакӣ аст, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки наворҳои худро ба мо фиристед, чунки мо наворҳоро мо host мекунем дар дигар абрҳо, ба мисли Амазон, ба мисли Бани.нет. Мисол, ин сервис, ин хостингҳое ҳастанд, ки дар он ҷо мо наворҳои шуморо мегузорем, чунки онҳо амнияти зеботар доранд, яъне мардум наметавонанд, ки ба ҷуз аз домени iTunes дар дигар ҷо онҳоро тамошо кунанд, мардум наметавонанд, ки онҳоро борбардорӣ кунанд. Хеле абарқудрат ҳастанд, мисол, амнияти инҳо. Барои ҳамин, агар ки пулакӣ бошад, дар он ҷо мегузорем, вале агар ки ройгон бошад, ба ростӣ арзанда нест. Курси ман, ки пулакӣ аст, барои ҳамин ман онро дар серверҳои шариконамон гузоштам ва аз он ҷо ин шарикони мо ба мо кодҳо медиҳанд ё ин ки интихоб мекунед коди ҷосозӣ шударо ва баъдан Control V мекунед. Мутаассифона, айни замон мо камтарак мушкилӣ дорем барои қабул кардани наворҳо аз омӯзгоронамон, вале мо умедвор ҳастем, ки дар солҳои оянда ё ки дар оянда ҳатман ин мушкилиро ҳал мекунем ва системаи дигар мегузорем, дигар дигар, яъне инҳо барои оянда ҳатман мешавад. Хоҳиш мекунам, вале ҳоло ҳозирашда он қадр душвор нест. Ҳатман шумо танҳо курсҳоро ба мо фиристед, мо худамон ин корро барои шумо мекунем, омӯзгорони муҳтарам. Ва бале, наворо ки гузоштем наворо аллакай ва баъдан курспардоз, ҷои аз ҳама муҳим. Барои мисол, ин навор танҳо барои муаррифии курс буд ва ман навори муаррифии курсро гузоштам. Хуб, омадем ба дигар қисми ҷолибтарин дар вақти сохтани курс, он аст, ки курспардоз, иловаи мавзӯи нав. Агар ки ин курси шумо пулакӣ бошад, ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки аввалин бахшро шумо гузоред, барои мисол, пеш аз харид барои донишомӯз, чунки вай пеш аз он ки ин курсро мехарад, донад, ки чӣ гап хабар аст, муаллим чӣ хел дарс мегӯяд. Ва як ё ду ё се дарси худро ройгон дар он ҷо гузоред, то ки барои мисол, бале, талаба бубинад онро ва баъдан ба хулоса ояд, ки ин курсро мехоҳад харидан ё ки не. Ман менависам танҳо номи мавзӯъро, пеш аз харид. Хоб, пеш аз харид. Ва баъдан ман менависам, ки лутфан ин дарсҳоро тамошо кунед ва агар ки ба шумо писанд омад омаданд омаданд писанд омаданд писанд омад тарзи суҳбати ман ва омӯзгории ман ва маҳоратҳои омӯзгории ман, ин курс шумо писанд омад, тарзи суҳбати ман ва маҳорати омӯзгории ман, баъдан ин курсро харидорӣ кунед. Пас шумо метавонед ин курсро харидорӣ кунед. Ва баъдан тугмаи иловаи мавзӯъ. Ва чӣ таре гуфтам, якчанд дарсҳоро ман мехоҳам, ки дар инҷо ройгон гузорам, ки яке аз ин дарсҳо ном дорад аз вебномаи ютюбӣ, ки ман аллакай онро гузошта будам дар Аллакай худи ҳозир мо онро гузоштем ва ман номаш ҳаст шабакаҳо, шабакаҳои дастгоҳии мусоҳиботӣ. Ман танҳо Control C copy мекунам онро ва дар ин ҷо номи дарсро мегузорам. Ва дар Notion ман аллакай дар бораи ин дарс скрипт навиштагӣ ҳастам, тайёра, яъне шарҳи бештар. Ва ҳамаи онро ман copy мекунам, то ки ба ман осонтар гардад, ва баъдан омада дар ин ҷо Control V қатӣ мегузорам, то ки барои тамошобин ё ки барои донишомӯз фаҳмотар шавад, ҳам онро тавонад хонаду, ҳам шунаваду, ҳам тамошо кунад. Ва баъдан интихоб накунед ягон андоза, танҳо манбаъро аз YouTube интихоб кунед ва омада дар ин ҷо copy кунед инро ва баъдан V, Control V қатӣ дар ин ҷо мегузоред аз ҳамин YouTube дагиро. Ва баъдан чӣ тавре ки шумо мебинед, ин 6 дақиқаву 22 сония аст давомнокӣ ва 06 дақиқа ва 22 сония аст. Ва агар ягон боргузории файли ё машқ надорем, барои ҳамин ба мо лозим нест. Ва дар ин ҷо фаъол кардани пешнамои курс, инро фаъол кунед, то ки донишомӯз бе сабти ном онро тамошо карда тавонад пеш аз харид кардан. Ва рӯзомад кардани дарс. Ва тамом, шумо дарси якумро илова кардед. Меравем боз ба дигари дарс. Муқаддимаро ҳам дар ин ҷо гузорам, дарс. Ва бале, дар ин ҷо менависам, ки муқаддима. Хуб, дар ин ҷо ман муқаддимаи дарсамро дар YouTube нашр накардам, балки дар сервери шариконамон нашр кардам. Барои ҳамин коди ҷосозӣ шударо ман аз он ҷо copy мекунам аз линк ва баъдан дар ин ҷо Control V мекунам ва муддаташро ҳам мебинам, ки ин муддат дорад 3 дақиқаву 41 сония. Хуб, 3 дақиқа ва дар ин ҷо 41 сония ҳаст. Ва баъдан инро ҳам фаъол мекунам, то ки донишомӯзон тавонанд онро бубинанд, рӯзомадсозии дарс. Хуб, ин бояд ки дар ҷои аввал бошад. Бале, ин бояд дар ҷои аввал бошад. Бале. Хуб, акнун танҳо мо тугмаи пешинаморо зер мекунем, то ки бубинем, ки чӣ хел ин ҷо гап хабар аст. Яъне мебинед, ки пеш аз харид дар ин ҷо ҳаст. Ва бале, дар ҳақиқат ки зебо аст. Пеш аз харид, мисол, агар донишҷӯ хоҳад, ки онро тамошо кунад, танҳо зер мекунад дар ин ҷо, дар куҷое, бале, ва тамошо мекунад, ки чӣ гап хабар аст. Салом, салом. Бале, зебо, зебо, зебо. Баъдан меравем як бор дигар. Ман мехостам, ки инро камтарак иваз кунам, чунки панҷам омад меомад. Рӯзомадсозӣ ва афсонавӣ. Хоб, акнун меравем бо ба як қисми дигар. Яъне ин танҳо пеш аз харид буд, ки комилан донишомӯзон бе сабти ном кардан метавонанд, ки онро тамошо кунанд. Ва акнун меравем ба ҷои аз ҳама асосӣ. Иловаи мавзӯъро зер мекунем. Дар ин ҷо интихоб мекунем бахши якум. Бахши якуми ман аз ITF Plus тоҷикӣ он аст, ки чӣ тавр одамон компютерро истифода мебаранд. Ва ITF Plus тоҷикӣ аз 15 бахш иборат аст, вале ҳоло мо як бахшашро омода кардем. Дар ин ҷо ман он қадар маълумоти зиёд наменависам, чунки лозим нест, ман фикр мекунам, ё ки дар оянда шояд ки онро навсозӣ мекунем. Баъдан меравем дарс. Хоб, боз чӣ тавре ки кардем, аз сари нав бо ҳамон муқаддимаи авваларо мегузорем, чунки так ба таки зебо ояд. Ин аз дарси якумамон аст. Ва баъдан меравем, онро боз copy мекунем, ҳамон скриптҳояшро, 41 сония. Ва дар ин ҷо инро фаъол намекунем, чунки ин аллакай бояд, ки донишомӯз ҳатман инро харидорӣ кунад, то ки тамошо ин қисмро. Ва баъдан тугмаи рӯзомадсозии дарс. Ва ин дарси якум буд. Меравем боз ба дарси дуюм, ки дарси дуюми мо ҳаст аст омад. Хуб, дӯстои меҳрубон, аллакай чӣ тавре ки мебинед, ман ҳафт дарсро гузоштам. Дар бахши якумро сохтам. Барои мисол, ҳоло ду бахш аст. Бахши якум, мисол, яке аз он бахшҳо пеш аз харид аст, ки барои донишомӯзон аст ва ройгон аст ва сабти номам намекунанд. Дар ин ҷо бахши дигаре, ки мебинед, ки бахши якум дорад, ки он аз ҳафт дарс иборат аст ва онро дар ин ҷо гузоштам. Ва як иловаи дигар мекунам, ки он санҷиш аст. Ё гирем, ҳафто дарс, вале ҳаштумаш санҷиш. Ва дар он ҷо мегузорам, барои мисол, имтиҳон, чӣ тавр одамон компютерро истифода мебаранд, номи ана ҳамин имтиҳонамон. Ва баъдан хулоса намекунем, сабт, баъдӣ ва баъдан иловаи савол. Хоб, ман дар ин ҷо дорам зиёда аз як, ду, се, чор, панҷ, шаш, панҷ савол дорам дар ин ҷо. Ва аввал оғоз мекунем аз саволи якум. Хоб, ва мегузорем саволи якум. Хоб, ва баъдан дуруст ва нодуруст будани онҳо, донистани он ки, номи саволро дар ҷо мегузорем, донистани он ки чӣ мегӯем. Хоб, онро мо интихоб мекунем бо интихоби чанд ҷавоб? Бо интихоби як ҷавоби дуруст. Хоб, ва иловаи гузина ва баъдан матн ва танҳо расм. Биё гирем, яке аз ҷавобҳо ҳасте, ки илми компютер мегӯем онро. Хоб, ва агар хоҳем, расм илова мекунем, вале ҳоло камтарак вақтро зиёд мегирад, ман намехоҳам ин корро кардан, вале шумо дар оянда метавонед, наборе ки шумо метавонед, ки расмҳоро гузоред. Вале айни замон ман интихоб мекунам, ки танҳо интихоби як ҷавоби дуруст аст ва барои ҳамин танҳо матн бояд бошад. Дигари савол, дигари саволи мо ҳастай чор марҳилаи, не, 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 узри зиёд, дигари ҷавобамон маълумоти технологӣ. Хоб, илова омади ҷавоб дуто шуд, ала сеюмаш боз ризои гӯшапар. Come on, кӣ инро навиштааст? Рӯзомадсозӣ ва охиронуш ин саводнокии компютерӣ, ки аллакай ҷавобашро гуфтам, ва тамом. Хоб, барои мисол, саволи мо ин аст, ки донистани он ки компютерро чихел, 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 ва бо як интихоб кардем, ки барои мисол як ҷавоб, бо интихоби як ҷавоби дуруст, танҳо як ҷавоб дуруст аст ва ҷавоби дуруст ин саводи компютерӣ ҳастай. Ва бале, ҷавоби дуруст ҳамин аст. Ва баъдан шумо илова ба саволҳо ва бале, бо агар хоҳед, ки саволи дуюмро илова кунед, илова мекунед, иловаи савол, ва боз ҳамин саволи дуюмро низ интихоб мекунед. Барои мисол, ман дорам саволи дуюм: чор марҳилаи раванди ҳисоббарорӣ кадомҳоянд? Хуб, дӯсти меҳрубон, ин аллакай панҷум саволе аст, ки ман онро илова кардам ва тугмаи рӯзомадсозӣ ё ки илова ба саволҳоро зер мекунам. Ва агар хоҳем, ки барои мисол, кадоме аз инҳо таҷҳизоти махсуси компютерӣ нест? Ва ҷавоб он аст, ки барои мисол iPhone, телефони мобилӣ, таҷҳизоти махсуси компютер нест. Ва инро агар ки интихоб кунед, ки ҳамин аст ҷавоби дуруст, ин як ҳамин аст ҷавоби дуруст. Ва баъдан тугмаи илова ба саволҳоро зер мекунем ва тамом. Аллакай ман як, ду, се, чор, панҷ, як, ду, се, чор, панҷ ва ин бояд саволи шашум бошад. Саволи панҷум, саволи шашум, бале. Ва баъдан илова ба саволҳо. Хоб, як, ду, се, чор, панҷ, шашта савол сохтам ман. Ва шумо, боз ман мегӯям, ки агар хоҳед, ки иловаи саволҳо дошта бошед, шумо дар ин ҷо интихоб мекунед. Дар ин ҷо ба ҷуз он мо дорем ҷавоб ба расм, мувофиқат бо расм, бартарӣ, яъне як қопча гапу хабар аст, ки шахсан худи ман ҳам ҳар яке онҳоро баростӣ истифода набурдам. Вале шумо ки омӯзгор ҳастед ва эҷодкории худро, худатонро зиёдтар кунед ва онро мисол барои шавқовар шудан ба донишомӯз анҷом диҳед, чунки боз ман мегӯям, ки сомонаи айтиомӯз ҳама чизро дорад вобаста ба омӯзиш: саволҳо, ҷавобҳо, тестҳо ва мисли донишгоҳ аст. Ва хоҳиш мекунам, ки пурратар омӯзед, кобед, ёбед боз эҷодкории худатонро. Агар ягон савол бошад, ҳатман ба мо нависед ба почтаи омӯзгор@айтиомӯз, ва мо ҳатман ки ба онҳо ҷавоб мегӯем. Баъдан тугмаи сабт ва баъдӣ. Дар ин ҷо шумо интихоб карда метавонед, ки оё ин чӣ қадар муддат дорад, дар чӣ қадар муддат онро истифода баранд. Hide quiz means display zero time. Мисол ё гирем, хай, ба онҳо вақтам намедиҳам, вале агар шумо метавонед, ки онро вақтам гузоред. Хоб, ва донишомӯз метавонад, ки бо якчанд маротиба онро интихоб кунад, ки чанд маротиба такрор кунад имтиҳонро, агар ки нагузашт. Ва бале, шумо метавонед, ки баҳои гузориш гузоред, саволҳо гузоред, чанд маротиба онҳо метавонанд ҷавоб додан ва дигару дигар. Яъне бисёр аз қисмҳое ҳастанд, ки ҳамин қисме, ки ҳозир мо дорем, ки то ҳол дар болоаш кор рафта истодааст. Вале ҳозирашда шумо, боз ман мегӯям, ки омӯзгорон бояд худашон кобану ёбану Эҷод кунад, чунки система бисёрҳояш дорад, вале барои курси ман ҳамин қадарш кифоя аст. Ҳоло сабт ва тугмаи баъдӣ. Ва бале, аллакай ман бахши якумро дар ин ҷо илова кардам ва ҳама чӣ афсонавӣ аст. Дигар чиз ҷолибе, ки дар сомонаи IT омӯз аст, он аст, ки барои мисол ҳозир омӯзгори ҳамин курс, барои мисол, Ризо Гӯев аст. Хоб, Ризо Гӯев аст, вале агар ки Ризо ин курсро, биёгирем, бо Мурод сохта бошад, ман дар ин ҷо имконият дорам, ки илова кунам тугмаи омӯзгорро ё ин ки иловаи омӯзгорро, ва ман ба он зер мекунам. Баъдан ман барои мисол ҷустуҷӯ мекунам Муродро. Барои мисол, Мурод дар ин ҷо мебарояд ва ман метавонам, ки Муродро илова кунам ҳамчун омӯзгор дар ин курс. Ин дар ҳақиқат ки зебост, вале ман илова намекунам Муродро, чун ман худам омӯзгор ҳастам. Ва пайвастҳои курс: шумо метавонед, ки ягон пайвастҳо гузоред, барои мисол, ягон PDF бошад, ягон файлҳое, ки мисол масъалаҳое, ки донишомӯз бояд ки ҳал бас кунад, ва ё ки маълумотҳои иловагӣ шумо метавонед дар ин ҷо илова кунед. Барои мисол, ба донишомӯз гӯед, ки донишомӯз чиро меомӯзад, чаро ки бояд ки ин курсро харидорӣ кунад ва давомнокиаш чӣ қадар аст. Ва ҳоло ман инҳоро бояд ҳисоби китоб кунам як маротиба, вале пеш аз он ки ба он ҷо равем, як бор тугмаи пешнаморо зер мекунем ва мебинем, ки яъне курси мо чӣ хел сохта шудааст. Ва ин пеш аз харид аст ва ин баъд аз харид аст. Ҳама инҳоро бибинед, қулф ҳастанд. То вақте ки ин курсро харидорӣ накунад донишомӯз, онҳо кушода намешаванд. Ва ин дар ҳақиқат ки зебост. Қариб ки ба итмом расонидем, вале тавсияи ман он аст, ки ҳар як боре, ки шумо ягон навсозӣ мекунед дар курсатон, ҳамчун лоиҳа сабт карданро аз хотир набароред, чунки курсатон ҳамаи коре, ки то ба ҳамин муддат кардед, нобуд намешаванд. Ва ин хеле ҳам зебо аст. Хоҳиш мекунам, ки ин аз хотиратон набароред. Ва дар бораи чӣ дигар боз ман мехостам суҳбат кардам? Хоб, омадем, барои мисол, номашро гузоштем «Тоҷикии касбӣ», аз рӯи имло ҳаст, ҳама чи афсонавӣ. Слайдашро ҳам гузоштем, дар бораи курс гуфтем, ки дар бораи чӣ аст, ва баъдан пулакиашро, нархашро ҳам гузоштем. Дар ин ҷо бахшеро интихоб кардем, ки бахши IT аст, ва баъдан наворро гузоштем. Баъдан курсро сохтем, пеш аз харидро сохтем, бахши якумро сохтем. Баъдан, бале, дар ин ҷо мо илова кардем, барои мисол, ҳафт дарс ва якто имтиҳон ва ё ин ки санҷиш. Баъдан омӯзгор Ризо Гиев аст. Пайвандҳо то ҳол надорем ягон пайвастҳо. Ва давомнокии курс, мисол, ҳоло ҳамин ҳафт дарсе, ки ман сохтам, қариб 33 дақиқаро дар бар мегирад, вале дар оянда ҳар як боре, ки навсозӣ мекунам, ман онро иваз мекунам. Ва маводи курс ITF Plus шаш қисм иборат аст. Талаботҳоро дар ин ҷо навиштам ва барчаспро мо интихоб мекунем, барои мисол, ITF. Агар шумо Python бошад, Python, дигар барчаспҳое, ки аст, асосҳои IT. Ва баъдан, мисол, яхе вақтҳо яхе курсҳоро муаллимон месозанд ва ё ки дар яхе донишгоҳ мегӯянд, ки ҳей, пеш аз он ки ту ин курсро бояд гирӣ, зинаҳои дигарро, мисол, таҳсил кунӣ. Ва мо ҳам инро ба шумо пешниҳод карда метавонем. Барои мисол, пеш аз он ки як кас курси шуморо мегирад, шумо ба ӯ тавсия медиҳед, ки пеш аз он ки курси маро мехарӣ, рав, ин курси ҷони IT аз вебноми ютубиро бибин ё ки барномасозӣ аз Pythonро бубин ва баъдан биё ин курсро харидорӣ кун. Мисол, ин гуна гуфта метавонем. Ва вале инро мо интихоб намекунем. Қолабҳои шаҳодатнома: айни замон ман ҳамин ҳафта бо Зулфиқор ин шаҳодатномаро сохтем, ки дар ҳақиқат шаҳодатномаи зебо аст ва бо забони тоҷикӣ аст. Ва хоҳиш мекунам, ки шуморам ин шаҳодатномаро қабул кунед ё ки интихоб кунед, чунки агар пешнамо кунем, дар ин ҷо метавонад гӯяд, ки шумо, мисол, аз IT омӯз аст. Ин QR кодам аз сомонаи IT омӯз аст. Хоб, ин QR код дар ҳама телефонҳои мобилӣ онро скан мекунанд ва мебинанд, ки аз IT омӯз аст. Дар ин ҷо номи instructor name ё ки номи омӯзгор, ки дар оянда Ризо гирифт мешавад, чӣ қадар давомнокии курс ва замони хатми курс ва, бале, номи донишомӯз. Яъне инро интихоб кунед ва ман фикр мекунам, ки зебо аст, вале дар оянда шояд ки ягон сертификатҳои дигарро ҳам истифода барем, вале инро ман интихоб мекунам истифода кардан. Ва баъдан боз як маротибаи дигар ман интихоб мекунам ҳамчун лоиҳа сабт кардан, хоб, то ки ҳама чиз сабт шавад. Ва баъд пешнамо мекунем ва пеш аз он ки нашр кунем, як бор мебинем, ки чӣ гап хабар аст. Ва баъдан ман фикр мекунам, ки бисёр дар ин ҷо бояд дар ин бора гап бисёре бад нанависем, чунки агар бисёре бад нависем, баъдан хел ҳама чӣ безеб мешавад. Вале ман ҳатман инро баъдан ислоҳ мекунам, вале идея як хел аст, ки чӣ хел курси мо кор мекунад. Пеш аз он ки тугмаи, бале, нашрро зер мекунед, мисол, ҳоло мо имконият додем, ки омӯзгорон худашон нашр кунанд, вале ҳатман ки пеш аз он ки шумо, админ як бор мебинад, ки модераторҳои мо, ки курс зебо аст. Имлои забони тоҷикӣ дар он ҷо аст, яъне пурра мехонанд ва баъдан тугмаи нашрро зер мекунанд. Вале ба ҳар ҳол мақсад як аст, дӯстони меҳрубон. Ин ҳамин хел шумо метавонед, ки курси худро дар сомонаи мақбултарин тоҷикӣ барои тоҷикони тамоми сайёра, IT Омӯз, нашр кунед. Фикр мекунам, ки осон аст, сода аст, оддӣ аст. Мо ҳар рӯз ҳаракат карда истодем сомонаро зеботар кунем, онро ба дараҷаи касбӣ созем ва умедвор ҳастам, ки омӯзгорон ҳам моро мефаҳманд. Ва агар ки ягон пешниҳодҳо бошад, ягон нофаҳмоиҳо бошад, хоҳиш мекунам, ки ҳатман ба почтаи электронии омӯзгор@итомӯз.com паём фиристед ва гӯед, ки ин ҷоро нафаҳмидед. Мо ҳатман бо шумо дар суҳбат хоҳем буд. Ва ё ин ки шумо метавонед, ки ба сомонаи мо ворид шавед ва дар он ҷо мо ба ҳама 45 дақиқа метавонем вақт ҷудо кунем. Барои мисол, дар ин ҷо тамос ба кӯмак ниёз доред, тугмаи тамос бо мо зер мекунед ва баъдан инҷа ба Calendly шуморо мебарад. Ин тақвими IT Омӯз аст. Ва барои мисол, биёгирем, ки пагоҳ шумо мехоҳед бо мо суҳбат кунед соати 9, мекунед next ва номи худро, почтаи электронии худро, дар бораи чӣ, бла бла бла. Бо барномаи Zoom мо метавонем, ки дарҳол ин ба тариқи автоматӣ месозад ана ҳамон занги телефониро бо мо ва мо бо барномаи Zoom ба шумо дарҳол дар ҳамон вақти муайяншуда ворид мешавем ва шуморо нуқта ба нуқта, қадам ба қадам ба ҳама саволҳоятон дар 45 дақиқа вобаста ба сомонаи IT Омӯз ҷавоб хоҳем гуфт. Ва бале, дӯстони меҳрубон, ташаккури зиёд, ташаккури зиёд, ки ин курсро тамошо кардед ё ки ин дарсро тамошо кардед ва умедворам, ки ба шумо Салом, салом, мариз. дод. Ва то наворҳои дигар хайр. Бо шумо будам ман, Ризо Гиев. Салом, ман Ризогиев ҳастам. Салом, Ризогиев ҳастам. Ман медонам, ки шумо дарсҳоеро тамошо карда истодаед, ки шуморо дар истифодаи компютерҳо ба мисли ман абарқудраттар мекунад. Ва ин мавзӯъ хеле мавзӯи абарқудрат аст, хеле мавзӯи душвор аст, ки бисёр аз мутахассисони IT